ман Неъмат Салимзода бо барномаи Комментшо имшом низ ҳамроҳи шумо ҳастам. Агар нафаре аз шумо бори аввал барномаи моро мебинад, пас 11 нашри барномаи моро то ҳол надидааст. Мо ҳамчунин дар Инстаграм ва Фейсбук низ фаъол ҳастем. Моро пайгирӣ намоед то аз хабарҳои ҷолиб бохабар бошед. дӯстон, дар ҳафтаҳои гузашта мо ва умуман мусалмонони ҷаҳон иди Рамазонро таҷлил намудем. Дар ин бора мо барвақттар мехостем ба шумоҳо бигӯем, вале бинобар сабаби корҳои техникӣ барномаи Комментшо дар он ҳафта пахш нашуд. Аз ин рӯ як қисмати ҷолиби ин идро дар ин барнома мехоҳем ба шумо бирасонем. дар рӯзҳои ид мо ба суроғи дӯстону наздикони худ рафта аз ҳолашон огоҳ мешавему, албатта аз дастархонашон насибие ҳам мегирем. дар миёни кӯдакон низ ба истилоҳ идгардак аст ки дар ин рӯз кӯдакон дар даст ҳар гуна халтаҳоро гирифта пушти дарҳо меоянду мардум ба онҳо аз ширинӣ то мағзу тухм медиҳанд. чанд сол пеш дар ин гуна рӯзҳо наворе дар шабакаҳои иҷтимоӣ чарх мезад ки як кӯдаке бо 2 халта меояду сабабашро ҳам мегӯяд ки чаро ин тавр аст. имсол бошад аз афташ харитаи хонаҳои мегаштагӣ васеъ шудасту дар як халта ҳадияҳо намеғунҷанд. барои ин мардум гузинаи дигареро пешниҳод карданд. намедонам ки мардум сахт саховатманд шуданд ё пештар халтаҳои кӯдакон тез пур мешуд ки имсол тавре дидем халта неву тағора истифода карданд. дар ин чанд навор дидем ки ба кӯдакон асосан шириниву тухм медиҳанд, вале ҳоло ман ба шумо як наворе пешниҳод мекунам ки аниқ ба худ мегӯяд ки хонаи ин нафар куҷо бошад то мо ҳам идгардак равем. ба мисли шумо корбарони зиёде ҳоло он хонаро ҷустуҷӯ доранд. биёед мебинем ки дар ин идгардак ва дар он хона ҳадияи асосӣ чӣ буд барои кӯдакон. С праздником, они даже не знают. У нас телефоны, друзья, сегодня 13-й прошка мальчику, 13-й Pro Max девочки. Не верите? Нет. А ну, откройте тогда. Думаете, там конфеты? Да. Ну? Вау! Поздравляем. Спасибо. Вот.